Ҳасад нахӯрдаву ҳасрат набурдаам. Бибинед, ҷуз бар ду рӯи ёри мувофиқ ки дар ҳам аст. Онҳо ки дар баҳор ба саҳро намераванд, бӯи хуши рабеъ бар эшон муҳаррам аст. И чӣ мегаӣ? Э кош ҳамин эътиқоди Шайх Саъдӣ дар мо ва шумо боша, бародарон. Мегам ман дар ҳаётум ҳасрат нахӯрдум ва ҳасад набурдум. Аз ҳамин ду чиз акай домло дар ибтидои суҳбаташ гуфт, маҳфиле ки холӣ аз панду насиҳат бошад, шумо барои ин лаҳзаҳо ҳасрат мехӯред. Шайх Саъдӣ мегӯяд ман дар ҳаётум ҳасрат набурдум ва ҳасад нахӯрдум, магар мегӯяд дар як чиз ҳам ҳасрат бурдум, ҳам ҳасад хӯрдум, ҷуз бар ду рӯи ёри мувофиқ ки дар ҳам аст. Шунидум ки дар маҳалламон панду насиҳат будай, уламо ҷамъ шиданд, дар назди мардум суҳбатҳо карданд. Афсӯс ки ман иштирок накардум. Барои иштирок накарданам ҳасрат хӯрдум. Касое ки дар ӯ маҳфил буданд, ӯода ҳасад бурдум, ки ино будану ман набудум. Бародарони азиз, Шайх Саъдӣ имрӯз обрӯш олама фаро гирифтае. Мо дар Ню-Йорк рафтем, дар болои дари Созмони Милали Муттаҳид ба даҳо забон бани одам аъзои якдигаранд. Оно тамоми дунёро кофтанд барои болои дарвоза чӣ нависанд. Омада омада аз Шайх Саъдӣ гирифтанд. Ин азизи худоро э кош ҳамин мо ҳам табошем ки як маҳфил агар мо тарк шавад, ҳам ҳасад барем ва ҳам ҳасрат бихӯрем. Чӣ ташбеҳи зебо метабин? Ҳамин маҳфили моро ба чӣ ҳамонанд мекунад? Онҳо ки дар баҳор ба саҳро намераванд, бӯи хуши рабеъ бар эшон муҳаррам аст. Мегӯяд касе ки баҳор болои кӯҳҳо наброяд, сабзагориҳоро надида бошад, чӣ медонад баҳор чи аст? Баҳора аз ҳамун сарсабзиҳош, аз ҳамун зебогиҳош барои мардум лаззат дора, роҳат дора. Бинед, онҳо ки ба саҳро мақсад намераванд, кӯҳода ки намебароянд, бӯи хуши рабеъ бар эшон муҳаррам аст. Рабеъ гуфта ҳамун баҳора мегӯянд. Баҳор ба тоҷикиву рабеъш бо арабӣ. Мегӯяд, яъне касоне ки ин маҳфила намедонанд, роҳати инҷара намедонанд, инҳо ҳаммонанди он касонеанд ки ай фасли баҳор маҳруманд. Барои ҳамин бародарони азиз ва гиромӣ, ин маҳфилҳо бисёр натиҷаҳои хуб додагианд. Ин нишастҳо бисёр бисёр натиҷаҳои нек. Бародарони азиз, саволш доданд, аҷоиб саволи зебош доданд. Гуфтанд аю ҷуласоину хайр, ҳазрат, аку бо кӣ мо дар ҳамин дунё бо кӣ бишинем ки ҳамин ҳамнишини хубам, бародари азиз, хайри зиёд дорад? Бо кӣ бишинем ҳазрат? Бо кӣ тавсиямон метиҳӣ? Бародарои азиз, паямбари нозанинмон чӣ гуфтанд? Гуфтанд хайру ҷуласоикум ман заккаракумулло руъята ва зода фи илмикум мантиқу ва заккаракум билохирати амалу. Гуфт бин, и беҳтарини муаллимай охир. Он тавсияере ки ҳазрат додай, афсӯс ки бародари азиз, сухани муаллимона бисёре аз раҳнамоёша мо шумо олиам ҳам нашунидем ва ҳам дар бисёре аз шунидагиҳош пайрав нашидем. Мегӯяд бо кӣ бишинен? Бо касе бишинен ки вақте ҳамура симоша диди, чеҳраша диди, охират ба ёдат бизанад. Вақте дидиш, бибинед, ҳамин баробари дидан одама охират ба ёд бизанад. Дуюм чӣ гуфтанд? Бо касе бишинен ки аз ҳамнишиниш илмтон зиёд шавад. Сеюм, бо касе бишинед ки амалҳош, ҳаракатҳош шуморо ба ёди охират биёрад. Мебиниш ки мардак намоз рафтеста, мебиниш ки эҳтироми падару модар дорад, мебиниш ки Қуръон хондесай, мешнавӣ ки як мардаки беозорай. Маълум аст ки амалҳои ӯ тура ба ёди охират бояд биёрад. Ин аст гуфтан ҳазрат ҳамнишинҳои шумо. Зин лиҳоз бародарои азиз, ҳақиқатан моҳо бояд имрӯзҳо мақсад агар чанде дар мо ҳар як маҳфилмон як сабабе мешаваду маҳфил мекунем, вале ҳазрат ду амала беҳтарини амал гуфтанд: салом кардан бо касе шиносӣ ӯ нашиносӣ. Аз саломи холӣ нест салом. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бин, суннати салом ҳаминай, дар ин 30 савобай. Касе ассалому алайкум мегӯяд 10 савоб, ва раҳматуллоҳ гуфт 20 савоб, ва баракотуҳ гуфт 30 савоб. Касеро дидем надидем, ҳатто паямбари нозанин набин хурдҳоро салом медод. Гуфтам беҳтарини амал дар ислом салом додан, касеро шиносиву нашиносӣ. Дуюм, тутъиму таом, дуюм додани таом. Вақте ман мисол омода мекунам, эҳсон мекунам, аз вақташ бародарои азиз дар хидмон як калимаи худоӣ буд, садақа буд, эҳсон буд. Аз ҳамин лиҳоз мо дастархонмонро омода мекунем. Ин хароҷотҳое ки дар ин ҷо мешавад, бародарои азиз, медонем ки Худованд мегӯяд ман дар инсоне ки агар 4 чиз бошад, ӯро дӯстш медорам. Қуръон мегӯяд, сураи Оли Имрон, валлоҳу аълам, ояти 134: аллазина юнфиқуна фи саррои ваззаррои валкодимина алғайз валофина ани ннос валлоҳу юҳиббул муҳсинин. Бин, Худованд мегӯяд касе дорои ин 4 чиз бошад, ӯра муҳсин мегӯянд, ӯра эҳсон, эҳсонкунанда, эҳсонкор. Ман инҳоро дӯст медорам. Якум бин ки аст? Фисаро, касоне ки молдорану лекин дасти сахӣ доранд, дастархон доранд, саховат доранд. Молдори мурдаи бахели мумсик не. Ин молдоре ки мумсикай, бахелай, мурдай, аз ӯ ҳеҷ кас баракат намеёвад, ӯро ҳатто фариштаҳо, бародарои азиз, даҳ дуои бад мекунанд. Мегӯяд аллоҳумма аъти мумсикан талафан. Мин фаришта чӣ мегӯяд? Худоё, охи ҳайфи ҳамин пулое ки ҳаминро додай, ҳазор ҳайф. Ира ҳамун гадоиш беҳтар буд, ира ҳамун бемолиш беҳтар буд. Э аллоҳи меру, фаришта дар ҳақш дуои бад мекунад. Бибин, ин сухани пайғамбармон: Худоё, молша талаф бите, Худоё зарарш биёр, Худоё зиёнш биёр. Яке одами сахира чӣ? Аллоҳумма аъти мунфиқан халафан. Худоё, ин одамеро ки пул додай, бобитеш, бобитеш. Барои ҳамин хуш ба ҳоли ҳамон касоне ки доданд, ин байни Худо ва байни банда тиҷорат ай. Оле ҳамин хароҷоте ки дар ҳамин ҷо чидай, Худо ай ҷое мерасонаш ки дар гумони мақсад нест. Ин ваъдаи худ чай, бародари азиз. Барои ҳамин бародарои азиз ва гиромӣ, ин чиза шумо, ман як қисса ба ёдам омад. Мо ранги ҳамун саҳобаҳо фақир будем, бародарои азиз. Вақте хонаи назди паямбар зиёрат омаданд, гуфтанд ҳазрат, ман мехоҳам меҳмони ту шавам. Паямбармон гуфт ки ман садқаи меҳмон мешавам, зеро паямбар мегӯяд эҳтироми меҳмон воҷиб аст. Мегӯяд хонаи занош равон кард, мумкин хонаи 3 зан буд, 4 зан буд, ака ҳамаш ба амри Парвардигор буд. Душманои дина имрӯз баъзе бадбахтош забоношон дроз, пайғамбар зани бисёр дошт. Чӣ медонам, пайғамбари худо парвои шаҳват надошт. Ҳамаи занҳое ки гирифташ ҳамаш беваву кӯдакдор буданд. Шаҳватпараст ҳамтари беваи пиронсола мегирӣ. Хонаода мега вақте равон кард, ҳамаш гашта омаданд намояндао, гуфтанд ҳазрат дар хонат ба ҷуз об ҳеч нест. Мақсад хонаи ту тайёр нест ҳамин меҳмона қабул кунад. Ҳечи надорӣ, як об дорӣ, тамом. Як ҷавонмард бигем пайдо шид дар байнаш, гуфт ҳазрат меҳмони шумо имшаб меҳмони мо мешавад. Ҳамин зиёрату дуову маслиҳат тани ту шабгузарониш назди ман. Мега вақте хонааш бурд, бародари азиз, занша гуфт ки меҳмони пайғамбарай. Ӯ хона дар ӯ рӯз ҳечи набуд, не ки туй буд ки меҳмони пайғамбар хонаи мо омадай. Ҳечи надоштанд. Занша гуфт ягон чӣ дорем? Гуфт меҳмонай. Гуфт ба худо, гуфт кӯдако гириснану ба ҷуз андакак мумкин миқдори салат дорӣ, камтарак ҳамо ягон нони таркадагӣ будааст, ҳамёра барои кӯдак мондам, дигар ҳечи нест. Гуфт чӣ кор кунем? Ҳо занак занаки ҳамин занак занаки диндор охи. Баъзе занак ҳамаи чиз ҳаст, бовар ки мардака намемонад ки як ҷода як пиёла чой бита. Хаямтари мардакера ки занак ҳукмрониш кунад, мурданаш беҳтар охи. Пайғамбар мегӯяд таъта аби завҷ, бадбахт шавад бандаи зан. Касе ки ҳамин мол биёри, хар вори хонада бикашиву бо контрол дар дасти занак бошад, ҳам тура зебад ҳамияй. Тура садқаи кори хайр кунад. Не ки ин занак чӣ гуфт? Ин занак гуфт ки ай гуфт ҷонмон фидои пайғамбар гуфт. Ҳозир гуфт мардак як кор мекунем. Занак как раҳнамоӣ шавӣ. Ҳозир ҳамин табақа пеши меҳмон бар. Худат баракшта бишӣ. Худат баракшта бишин. Ҳамин вақте ки ҳамин дастша ки дроз кард, там дроз кун, ман шама хомӯш мекунам. Шама хомӯш мекунам, хона торик мешавад, тами даст таба бар биёри нахӯр, меҳмон бихӯрад. Бародарои азиз, бибинед, ин ғайрата бибинед. Мега ҳамчунонам кард. Шаб меҳмон саҳар мега вақте ки рафт масҷид, бародарои азиз, мега пайғамбар нигоҳ кард тарафи соҳиби хонаву тарафи меҳмон, мега он табассум кард, мега ки ҳатто дандонҳои кирсиш тофт. Гуфт ки чӣ меҳмоннавозии зебое кардем. Пайғамбар бо нури нубувваташ хабар ай осмон омад. Чӣ меҳмондории зебое кардӣ, худованд аз меҳмондорит хушнуд кардӣ, худоро хушнуд кардӣ, чӣ меҳмоннавозии зебо кардӣ. Имрӯз бародари азиз, мо ҳамун қадар надорем. Дар тафсири ибни Касир мега модарша хоб дид нафаре. Омад пеш пайғамбар гуфт ҳазрат дар дасти модарам инам тари як инам миқдори мумкин ҳамин нонворӣ як пахта бо ҳамин оташи дузах ки мея ба ҳамин мезанаш оташи дузаха. Гуфт ҳазрат таъбири хобам чие? Гуфт модарат ҳамон қадар ки хайр кардааст, худо дар дасташ дода ки ҳимоя кихта. Ҳимоя кихта ба ҳамин. Барои ҳамин зин лиҳоз бародарои азиз ва гиромӣ, бандаи маҳбуби худо кӣ будай? Якташ фисаро, касе ки мол дора, пул дора, ин қарздор нест, хона дора, имконияте дорад ки мақсад ҳам як 10 касай, 5 касай, 20 касай файрод кунам, охир бигам ман як бояд изҳори умматӣ кунам, ман бояд як саҳма бигзорам. Ай хонаи ман як пай қадам яъни домлоҳои ҳамсояро бояд бибинанд. Мо дар ҳадисҳо хондем бародари азиз ки хонаеда ки меҳмон наёмад, ҳамон одам хулоса барорад ки дар ӯ хона ғазаби худоа. Пас якум чизеро ки Аллоҳ дӯст медоштай, касе ки дораву эҳсон мекунад. Дуюм чӣ бародар? Дуюм гуфтанд ки физаро, оли тафсир шабине, мега касе ки имконияти садақа надораву садақа мекунад, худо дӯстш медорад. Сеюмаш ки аст? Кодимин алғайз, касе ки ғазаба фурӯ мебарад. Чорумаш офина аниннос, мардум ай шарри ӯ дар амон ай. Худо гуфт касе ин чор хислата дорад, дӯстш медорам. Пас бародарои азиз, мақсади ман чиай? Мақсади ман ҳамин ки ин ҷамъшавии мо ба сиёсати мо, ба давлати мо, ба мулки мо ягон зарар хатар надорад. Мақсади ҳама ҳамие ки мо бояд дорои ахлоқи ҳамида бошем. Беҳтарини тарбия ва мактаб и ислом ай, бародарои азиз. Ислом беҳтарини мактаб ай, ислом беҳтарини тарбия ай. Аз ин лаҳзаҳо, аз инҳо бародаро, худмона бояд мо ҳеҷ вақт канор нагирем. Дар охир ду мисраи азизи Худо мега: ҳамчунон чун тани мо зинда ба об асту ҳаво, сухани хуб дили мардумро ҳамон обу ҳавост. Чӣ хеле ки об ва нафас. Ҳоло бинед, дар интернетҳо бидроен, мега одам охири охир то 10 рӯза беоб метонистай, баъд мемурдай. Ай 3 дақиқа то 5 дақиқа зиёд бенафас намешидай. Ҳамин ду чиз сармояи умрай. Ҳамин ду чиз нараса, одам мембирад. Азизи Худо чӣ мега? Мегӯяд ки ана ҳамин панду насиҳатам ранги нафас ва об муҳим аст. Худованд ҳаматан нигаҳбон бошад. Аллоҳ хайртон битад, Аллоҳи меҳрубон. Иншоалло гумони ма дар рости ин мардум бисёр некай. Мо бисёр мегардем, ман дар мардум мебинам муҳаббат. Бисёр бисёр аз Аллоҳи меҳрубон барои и мӯъҷизаи илоҳӣ метиҳ. Худованд боз мақсад падарта раҳмату мағфират кунад. Худованд қадамҳои ҳамаи шумо дар ҳасанот нависаву он чиро ки гуфтем, бародарои азиз, аз Худои меҳрубон хоҳонем ҳастем ки Худованд сирота мустақим, сирота аллазина анъамта алайҳим, ғайри алмағзуби алайҳим валад-доллин.